салому алайкум ва раҳматуллоҳ бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза нархҳои буққои семеталаи буққои калону майда аз бозори ҳоҷи шарифе. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. як дона лайк дар қадами меҳмон бошед бародаро, подписатсия кунед, дар бараш зангула мебураям, зангуларо биҷиқед, то ки ҳар як видеои мо бехабар намонед. худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. бисёр гап намезанем, видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. ҳам як дона лайки бобигиро фаромӯш накунед. курси имрӯза дар рӯи экрани шумо. буққаи семетала 13000 сомонӣ. ин бозор даҳнимш карда? ин бозор даҳани мазор сомониш каст. буққаи семетала. Кимега семетала? Ин акам. 13000 мега бозорда даҳнимш канд додагӣ. Ира чанд мегӯяд касай назар? 12000 мега. Ин бозор чандш ка? Оли чишнака аст? 12000 сомониш мега. Оли бозори чишкагӣ нест. Буққаи семетала. Буққаи семетала 13 та мега дар даҳним надодаст. ин бародаро буққара 12000 сомонӣ мега. ин бозор чанд ка? Бозор даҳни. Бозорда даҳни мазорш меган бародаро. дар ин тарз гапиш нест. 12000 сомонӣ нархш буққара бародаро. 12000 сомонӣ даҳни надодагиша. ин бародаро буққаи зард 15000 сомониш мега. бозорда 12000 кан додагиш нест. нархша 15000 сомонӣ мега. 12000 додагиш нест бародаро. акайра чанд гуфте? 14. бозор чандш ка? 11. ина бародарои буққаи сиёҳа 14000 сомонӣ мега. бозорда 11000 кан дақиқа додагиш нест. 14000 сомонӣ нархш. ина бародарои буққара 13000 сомонӣ мега. бозорда 11 немиш гуфтӣ? бозорда кас? бозорда 11 нем мазорш кан бародар дақиқа додагиш нест. 13000 сомонӣ нархш. буққаи буққаи калон бародаро хутон бинед. тағоира чанд каи? 14. ин буққара 14000 сомонӣ мега. о ака шумо диёр намеям тоқа. бозор агон нархш кард? бозор то 12 бародаро бозор карданаш дақиқа арзони бад додагиш нест. иша чанд мега ака шумо? ин буққаи ира 13000 сомонӣ мега. бозор чандш кард? бозорда 11400 шам буққои уялиам бародаро. ина бародаро буққаи ала сафед 14 та гуфтӣ? 14000 сомониш мега. бо савдо мешавад. ира бозор ягон нақш кард? чандш кард? бозорда 11300 шкан бародаро дақиқа додагиш нест. нархш 14000 сомонӣ. ина бародаро буққара хутон бинед. намедунам ай вақт. акайра чанд меге? 9 та? буққара 9000 сомонӣ мега бародаро. ин бозор чандш кард? то чанда кандаш тақрибан? қатъи ё? ин қатъи бародаро ҳардиша 8000 бозор кард. чу дақиқаи додагиш 9000 мега. ин бародаро буққои ёш ҳардиша бозорда 8000 кан дақиқаи додагиш нест. 9000 сомониш мега. ина бародаро 9000 сомонӣ мега. бозорда 8600 кан дақиқа додагиш нест. буққаи ёш 9000 сомонӣ. 9000 мега. 8600 надодаш. тағоира чанд меге? 9000 ая? ай буққарам бародаро 9000 сомонӣ. бозор ягон нархш кард?
7500 сомон бозор кардаш. Буқааки фарбе 9000 сомон мегада 7500 дудагиш нест. Я хамирам парта ютуб думак интернет ваягла. Не ки бахудо бисёр мегам бачаҳои ёмон ки ҳам одамои моро гӯяк. Охо маҳал. Ина бародаро гӯш. Бақай калон 14000 сомониш. Канала чека. Таҷик хариду фурӯш. Ки? Таҷик хариду фурӯш. Бачама клиент Азор Аҳмад ака. Ира бозор чанд кар ака? Бозорда 12500 шкам бародаро, дагиш нест 14000 сомони. Бақой куйбеша. Бақой куйбеш бародаро. Оз ямино дака. Ака ира чанд меге? 8500 сомониш мега бо савдо мешава. Ин бозор аго нақш кард? Чандш кард? 7.5 бозорда 7500 шкам бародаро. Бақай за. بخیر بخواه قزل شرقه اینا برادر ختم فهمیده ایشا چند میگه؟ ایشه 8 میگیم ایشا هم 8.5 8 میگیم با سودا میکنیم با سودا میشه اینا برادر میل چورا میدن بازار چند کردن؟ بزرگ 7700 ایرا 7700 برادر بازار کردش دقیقا دودگیش نیست دولت عثمان مولوشا davlat Usmon ina nomoloi قزل شرق بچه که جلال ina bacha ka Jalol salomon mega chandish mega kaira бақай алара 9000 сомони мега бо савдо меша бақай фарбет ин бозор аго нақш ка 8800 8900 бародаро бозор кардаш дақиқа дудагиш нест 12700 турсида ина бародаро бақай калон 20000 сомони беҳад бақай калон бозорда 16000 сомони 16700 бақай совхози вахш бародаро ина 20000 мега 16700 бозориш кан ушани амунар хака Не, 14000. ина дигариш бародаро 14000 бозор кардиша шумо чандш мега 17000. 16000 мега бозорда 14000 шкам дигариша бародаро бигираша да 15000 мега ини дигария бародаро бухой фарбе ина бародарои бақай сия 14000 сомони мега бозорда 12000 шкам бародаро дақиқа надодаги шаҳри соҳибаш мега бақай фарбе 14000 сомони дасташ ака ира чанд меге ира ака 18000 бақай калона 18000 сомони бародаро 14 та бозор кардаш бозор 14000 шкан дақиқа дудагиш нест бақара 17000 сомони 14000 надодагиша иша мачмоя иша чанд мега мера бародаро 12000 сомониш мега бозорда 10000 шкан дақиқа надодаиш